мақомоти тоҷикистон гузориш доданд, ки дар соли 2025 280,000 ҷойи нави корӣ таъсис доданд. вале баҳс атрофи ин мавзӯъ ва посухи роҳбарони вазорати меҳнат рӯзи 3 феврал нишон дод, ки аз ин омор танҳо 74,000-аш ҷойҳои кори доимӣ будааст. Зода 60% ҷойҳои кори барҳамшуда ин ҷойҳои кори муваққатӣ ва мавсимӣ мебошад ва бо анҷом расидани муҳлати шартнома қатъ карда мешавад. ба иттилои вазорати меҳнат, соли гузашта бештар аз 120,000 нафарро ҳамчун корҷӯ сабт карда, бештар аз 72,000 нафарро ба ҷои кор таъмин намуданд. хабарнигорон аз вазири меҳнат пурсиданд, ки садҳо ярмаркаи ҷойҳои кори холиро пешниҳод мекунед, вале чаро мушкили бекорӣ дар кишвар ҳалли худро намеёбад? дар ин ярмаркаҳо зиёда аз 10,000 корхонаҳо иштирок карданд. 19,000 зиёд бо яъне 11,000 бо ҷойи кори доимӣ, баъдан ба 7,000 зиёд ба касбомӯзӣ ва дигар шуғлҳо фаро гирифта шуданд. албатта ярмаркаҳо зиёдтар гузаронда мешаванд, вакансияи ҷойҳои кории холӣ зиёд ҳастанд. пешниҳод мекунем ҳама сола музди маош зиёд гардида истодааст. вале баъзе аз коршиносон борҳо аз маоши поини ҷойҳои кории холӣ суҳбат карда, таъкид намуданд, ки чунин омил боис мешавад корҷиён муҳоҷирати меҳнатиро беҳтар меҳисобанд. раҳмонулмасав, коршиноси бахши муҳоҷират, бар ин назар аст, ки бехабарии корҷиён аз ярмаркаҳои ҷойҳои холии кор низ яке аз камбудҳост. аз рӯи нақша ярмарка ташкил мекунанд, ин кори хуб аст, лекин мутаассифона бисёр мардуми мо аз гузарондани чунин ярмаркаҳо хабар надоранд. мақомот ахиран дар баъзе аз гӯшаҳои Душанбе, ки ба марди корбозорҳо наздиканд, ярмаркаҳои ҷойи кори холӣ ташкил намуда буданд. вале дар як гузориши радиои озодӣ чанде аз мардикорон аз маоши нокофии корҳои пешниҳодшуда дар ярмаркаҳо нигаронӣ карданд. ба иттилои расмӣ музди миёнаи кормандон дар Тоҷикистон то моҳи декабри соли гузашта 2727 сомонӣ камтар аз $300 амрикоӣ будааст. мушкили бекорӣ дар Тоҷикистон аз масъалаҳоест, ки таи 3 даҳсолаи охир мақомот натавонистанд онро ҳал кунанд.